Нет, не существует. Не существует? Почему вы так думаете? Как это? Это какой-то бред, что ли? Ну, можно подружиться, но это как бы, не знаю, не для нашего менталитета. мақсад дӯст ҳамчун ҷурагӣ мекунӣ духтара ранги бача характери ранги бача метавонӣ ки қатива ҳамчун бародар чен як хел бача кади ҷурагӣ духтар кади ҷурагӣ кунӣ характераш ранги бача канеса баяд дӯст медонӣ духтарое ки характершон ранги духтара ваё фаношон ба худо ваё кади намешавад дӯстӣ кард ваё ба нияти медони любов ба нияти хелӣ нигаҳат мекунад ба чашми бад нигаҳат мекунад. ба фикри ман дӯстӣ буда наметавонад, чунки байни мумкин якчанд муҳбат ҳамин дӯстии онҳо ба ишқ мубаддал мегардад. Ман газет мефурӯшам. Мегардам ошхона ба ошхона нигаҳ мекунам, чорзону задагӣ мақсад как дурӯғ гап мезанам. Дар байни ваё нияти бад нест, ё зино нест, ё ҳаромзадагӣ нест. Ҷура ҳаста. Мақсад сар кунем ки рафтар сар мегӯям ки марамад газет. Мақсад гап мезанем, мегӯям шумо занашӯй мега не гапана мо дурӯғ мега, мо как ҷура мега. И сухана нагӯ. бахшиш мегӯям падом. Нафаҳмидам. Баъзан ҳастанд нафарони шахсони писарони Тоҷикистон ки ҳамин хел ба фикри шахсҳо барои то занг гирифтан метавонанд дӯстӣ кунанд, вале баъди занг гирифтан дӯстӣ давом дода наметавонад. В принципе, я думаю, что дружба существует, потому что у меня полным-полно друзей. И парни меня понимают больше, чем девушки. И на этой основе, я не знаю, я точно думаю, что существует. байни писару духтар мешавад дӯстӣ карда, барое ки хай ҳастанд бачае ки дар оилаҳои мефаҳмидагӣ ваёшон тарбияшон нағзай хай дӯстӣ карда метавонанд хай духтарон ҳастанд духтарои ба маъне ба маърифат. Дар душанбе хмона ҷамъа духтарон мужик чидагиянд наша любой чи гам мезанад ай бачаҳо дар духтаро бисёр футбол нигоҳ мекунанд. Не наметавонам. барое ки чера оно дӯст тамошая буд ба чашми бад нигоҳш мекунӣ намешавад.